Вагони 2010 Бонго 3 685 105 ҳазор 105 ҳазор сом боз савдо мешавад. Рафтем салон ба Рамазон. Хоб намудои обшивка, обшивкаи тарафи шофёр, ду электропакет, центрозамок, переключатель боковинка инҷанда, спальник нест, намудои салон, намудои потолок, намудои потолок. Так, 152 ҳазор та нишон дод дос. Анҷа чӣ дорем? Обогрев сиденья, обогрев боковинка, кондитсионер, противотуманка ҳаст, магнитола ҳаст, намудои торпеда, ана намудои торпеда. Кани? Корка. Центр замок корка дос. Центр замок корка дос. Намудои балони пеш, намудои борт, мана борташ дароз, намудои балони пушт. Арои стандарт, арои завод, паштишто якунум том мебадорад, гуфта неста мондагӣ. Мебошад. Намудои балони пушт, за паскаҳош кади. Ана. Намудаи обшивки тарафи пассажир. Ана. Хоб, бояд боз маълумотро такрор кунем. Хоб, 2010 685 Бонго 3 105 ҳазор сом савдо мешавад боз.